тамошобинони азиз, ин рақамҳои савдогарай. Нархи стенкаи Беларусия 6500 сомон буда, бо арзон мешава. Ҳозир ма пурратар бо аз дур ба шумо ба навор гирифта нишон метиҳам. Ду таяи хеле стенка. Ина марҳамат. Бинед. Белорусский стенка ду дона 6500 сомон бо савдо мешава, арзон мешава. Бо рақамҳои савдогар буд, занг занед, бо ҳамроҳи савдогар пурратар суҳбат кунед. хитон иҷада зибоё инчунин ҳаст аз анаи намудош ва ё пинал доштан аз ду тарафаш. Инаш боша шифонер дора ду тарафаш. пурсед инаш чанд сумае, вале аз наздик чун мебинед ва ёшон материалои анамин беҳад хубай. Мисол чӣ неста, сифатошон хушрӯбай. Ина марҳамат стенка. Ва иш 6500 буд. Иша намедонам, нархш навистагӣ нест ижда. Анаму рақамҳои савдогарда занг зада метавонед нархиша пурсон шавед.